Pro я дихтаи чанбе гуфт мара, ки iPhone 13 Pro камера ки на пломбош кандаги нест, пачка ина салафан печай, нархиш 1800 сомон. Ина, бародар, бигирен, доставка шуд ки мо бепула. Дихтаи чанбе гуфта iPhone камера ки на пачка iPhone. Мақсад на тамошо ки лайкҳоро бизар, видеои нав нав мекунем. Шумо дамия iPhone 12, 13, ина любой модел iPhone ҳаст, тапидаги аҷа ҷа коми телефон ай, бародар, ина тамошо ки. Яда бародар ай шаҳртуз гуфта бака камера ки нака аз 33 дорем, ина 2800 сомон ай. Наиш Redmi Note 11 Pro дорем, 2500 сомон, оперативка 8. Ина аз 13, а 12, а 13, а 52, а 53, любой модел телефон ҳаст. Магазини акай Сибон ай ҳамаи дуконода бо 400 сим, 500 сим арзон мета. Номерои мо 907 89 18 18. Любой модел телефон ҳаст, бародаро. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини акай Сибон. Бармонда Забир савдо мекунад, бар дигаре монда Фирӯз савдо мекунад. Ина, бародаро, тамошо кунед, биё, ина любой модел телефон ҳаст, бародаро. Иҷа любой модел телефон дорем, бародаро, тамошо кунед, лайкҳоро бизанед. Номерои мо 907 89 18 18, 28 шаҳр на вилояти Хатлон, доставка бепулай, бародаро, тамошо кунед ина.